Ассалому алайкум, бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса созе хубе тинҷӣ. 10 билет 2000 рубл, 10 билет 2000 рубл. Ҳамаи маълумот бо 10 номероа. Я салом менависӣ, ҳамаш мебуроя. Билет мегирен, номи билеттон камри 6 ёки камри 2021 мемонем, бародари азиз, 200 000 рубл болои капот падарка. бо я сурприза ки девонаи дигаш кардем. Баъри шумо аксияи бародари азиз. Ассалому алайкум, бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса созе хубе тинҷӣ. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Миннатдорам ай ҳаматон. Я лайкора мезанем. Баъд бародарои азиз, кадом нафаре ки ҳами видеода лайка коммент мекуна, ай лайка комментҳои шумо бародарои ҷон 5 нафара мехапем 3000 рубли падаркай. Ҳозира худаш чанд қай метони бидро коммент ка бародари азиз, чанд қай метони бидро лайк абза бародари ҷон, падилит сашка силкае ки да поён да комментари мондагиам телеграм май. Ҳатман шарти бозӣ ҳамяе ки да телеграм ма бародари азиз бояд шумо подписатсия кунед. Гапто надорам, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Camry 6 полни фул 2021 гаренира гарениёш бародари азиз. Халид кадом нафари мегира оши ҷону шава брати мар. На самом деле мошинчара бине роҳат мекуне. Гарени мошинчаи тозаи, ганда мошинчаи гарени бадай. Баъд я аксияи ҳами рӯз кадом одаме ки ҳами видеора мебинем билет мегирен, номи билеттона Camry бинависен. Кадом нафаре ки 10000 рубл билет мегирем, 5 дона билет оши ҷонтон шава. Ҳозира худаш ба шарте ки ҳами рӯз ҳами видеора дасти бидро бародари азиз 1000 рубла парто 5 дона билет бегирӣ. Номи билета Camry 6 бинавис ёки Camry 2021 бинавис шернар. Кадом нафаре ки ҳами мошина заден 200 000 дига болои капот падаркай. 200 000 рубли дига шумора барои номтон болои капот падаркай. Ҳаракат кунен, успеҳ кунен бародари азиз. Як мошинакора тамошо кунен, 3 дона Camryра бо далши мерем. Рафтем. Братои ма, шерои нар, 3 та Camryра тамошо кардем. Главни шоуҷоиза Camry 6 2021 полни фул комплектатсия чихеле ки гуфтам. Кроми и ду Camry дигара ки шумо чихеле ҳозир дидем бародарои ҷон, 2 та Camry 6 сафед, яташ 2019, яташ 2018. Ана 3 дона Camry, 3 та Camry полни фул комплектатсия. Ана бародари азиз, кроми ио бо 200 донаи дига конвертои пли. Яъне чихе конверто 500 000, 300 000, 200 000, чанд донаи дига 100 000, 50 000, 20 000, 10 000, хулоси гап 200 донаи дига равна конвертои плиай. Анака нигоҳ кунем бародарҷоно, ҳамаи маълумот дар WhatsApp май. Номерое ки дар болои экран дидестен пайдо мешава, гум мешава ёки пастаяни ҳамҷа мондагиай. Ана 39 354 10 10. ҳам WhatsApp-ай, ҳам Сбербанк-ай, ҳам Тинькофф-ай, ҳамаи маълумот бо 10 номероа. Я салом менависӣ, ҳамаш мебуроя. Ана да я параи дигам номерои Душанбе Ситиай чихеле ки дидесем бародарои ҷон 556 00 58 57 45 сомон. Кадом нафари мепартоен 1 дона билет мегирен. Кадом нафаре ки 120 сомон партен аксия кати 5 дона билет бигирен. Баъри шумо аксияи бародари азиз, анака бозира буген агар тамошо кунем бародарои ҷон, бозира видеои пурра дар пеши мошино
полни ҳар саи мошина ман мебиёрам мемонам рӯзона видео мекунам бародари азиз видеои пурра бародарои ҷон анао видео рӯзи бозӣ соати чанд ва кадом число ҳамаш маълум мешавад бародари азиз ҳаматон мебинед бо як сурприза ки девонаи дигаш катӣ барое ки ҳами бозира ман рӯзи бозира мемонам ку ин ҳаминҷа медонен гарени билет кам мондагиай ҳами таги 4000 дона билет мондагиай бародари азиз на ису на усуд таги 4000 дона билет ҳар ҷо бародари азиз халид бутш мекунем максимально ҳаракат мекунем бозира бигзаронем шероинар бо мегум тона кадоми ҳози ҳамин рӯз ҳамин видеора мебинем билет мегирем номи билеттон камри 6 ёки камри 2021 мемонем бародари азиз 200 000 рубл болои капот падарка кадом нафаре ки 1000 рубл мепартоен 5 дона билет бигирен шероинар ҳозира худаш ҳаракат кунен успед кунен шербачо ҷонтона садқа бародари азиз бозира тамошо кунен роҳат кунен шероинар бозиш конкретна гарени бад чипташ медонен гарени камай бародари азиз мақсад количествои билет дорем ба 350 рубл бародари азиз се та шоу ҷоизае ки мо мондагем бародарои ҷон мақсад бародари азиз нархи ҳар як мошини ма камри 6 2021 медонен полни фул комплектатсияш ана бародари азиз ай 7 миллион болоай камриҳои 6 сафед бародари азиз 3 миллиони ба 1000 спокойно шумо метавонед ба ҷои мошино пулша қабул кунед шероинар ина бозира бераҳмаш баъри шумо бародари азиз ҳаракат кунен успед кунен ҷонтона садқа билетҳоро харидорӣ кунен номерое ки дар болои экран дестем бо як бори дига мегум тона картаи сбербанк тинкофф ватсап ҳамаш ҳамин номерҳои 10 дай ҳаракат кунен шербачаҳо ҷонтона садқа гарени билет кам мондагиай медонен ҳозир моҳи шарифи рамазонай бисёри бад видео карда наметонем бисёри бад гап зада наметонем рӯзона ба хотире ки мақсад ҳама рӯза дорем саломат бошен гапто надорам ҳазор рамат барои дастгиритон як ура кунен инам халид 10 билет 2000 рубл 10 билет 2000 рубл 1000 рубл мепартоед 5 дона билет мегирӣ успед кунен ана ҷошда ҳозир харидорӣ кунен ана баъд бародари азиз як аксияи дига баъри шумо мекунам кадом нафаре ки ай ҳамин бозии камриҳо билет мегирен нигоҳ кунен ҷонтона садқа 15000 рубл пул мепартоем бародари азиз як телефони дига шуморо падаркай кадом одами хоҳишманден 15000 рубл партоен як телефони дига шуморо падарка ҳам 15000 туда ҳамашда билет мерава ай бози камриҳо ҳам бародарҷон як телефони дига беҳичи бепул ту қабул мекунӣ айма як мошинакора тамошо кунен 3 дона камрира бо дал шумерем